Хонаш куллан ба замин яксон шудагӣ, шаш гӯсфандаш дар ҳамин офати табиӣ покиза ҳаром шудагӣ. Офатзадагони деҳаи Сурхоб дар ноҳияи Фархор танҳо нестанд. Бале, хубен, ҳоҷӣ бобо? Саломатиё хуб, насрино хуб, зиндагиё хуб, алҳамдулилло, алҳамдулилло. Ибо рӯғанои хуби закасмоя чунтя як борга салом алейкум мекунем. Ака, хубе? Инаи раиси ҷамоати мо. Имрӯз 25 кило бринҷа иншалло ош медозем. Ена неъмати ферат, бародарони азиз, ёша неъмат, неъматфо и бо маблағи 150 сомон аята. Ягон фарзандое дорӣ дар Россия кор мекардагӣ? Қатор бисина. Бихаб, биё. Е, молодец. Биё, ҷа кия, бихаб, бихаб, ози биё бигирам. Гуфти ҳоҷиҷон, лайка дар реғ надоре, на? Хоб, бародар. Маркази хизматрасонии Зиёрат Шоп ҳамарӯза аз соати 9 то 12 шаб бо вақти Москва бо доруҳо ва ҳиҷомаи худ дар хизмати шумост. Аз ҷумла ҳар гуна мазҳо барои устухондарду подард ва инчунин доруҳои туркӣ барои простата, дору барои резондани кирми ишкам ва равғани моҳӣ барои рӯшноии чашм. Аз фирмаи Арабианмед ва Суннамед ҳар намуд алафҳои гиёҳӣ бо асал омехта шуда, доруҳо барои бисёре аз дардҳо, ҳар гуна собунҳо барои доғҳои рӯ ва дастҳо ва инчунин шампунҳо аз фирмаи Тричап барои нарехтани мӯи сар ва инчунин хушбӯиҳо аз давлатҳои араб ва Туркиё бо номи Шайху Шуюх. Умедворам, ки ба шумо иншааллоҳ ки писанд меояд. Умуман, мо кӯшиш мекунем, ки барои шумо маҳсулотҳои беҳтаринро пешкаш кунем. Барои тамос ба рақамҳои боварӣ иншааллоҳ ки дар тамос бошед. Боқӣ дар амони Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳату хонавод ҳастен. Имрӯз боз ҳузур дорем дар Сурхоб. Айноми бародари азизмон Неъматов Эраҷ, бародари азиз аз ҷамоати Зафар, деҳаи ба ном Самончӣ, як оши дигар хайрия кардага. Иншаалло, гуфтам ку, чуноне ки 10 000 сомон маблағ роӣ кардагӣ буд, мо 48 хонаро расчод гирифтагӣ, 150 сомонӣ додем, боқимондаша як оши хайрия кардесем. Алҳамдулилла, ина пири кор омад. Ҳоҷи бобои азиз як дуои нек мета, мо шурӯъ мекунем кори хайра. Ассалому алайкум, ҳоҷи бобо. Биен ку, даном тоҷонум, биен, биен. Хубен, ҳоҷи бобо? Саломатиё хуб, насрино хуб, зиндагиё хуб, алҳамдулилло. Ҳоҷи бобо, як дуои хайр метӣ барои нафароне ки кори хайр кардагианд. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك ما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك علينا ودفنا بلانا يا رؤوف. لبيك وارحم، لبيك واشحم، لبيك واغفر، لبيك واستغفر، لبيك إن الله يبص من فينا قبور. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سيدنا وارحمنا معهم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. آمین. هدیه کردم ثواب و ثمره ای آیت های تلاوت شده در آوزای خدا و در حق رسول العالمین، در حق جميع پیغمبران، در حق زشگانی هم منزل هم مکان غیر مکان زشگانی هم منزل هم مکان خود طریق رحمت نجات جنت کنه. باقی من دعا را پروردگارم درود به برکت. ربنا آتنا فی دنیا حسنة فی الاخرة قنا عذاب النار. پروردگار همین بلا را از ابخاص سرخاب دور کنه. هر مراد مقصود حاجات طلب همین خلق داشته و برآورده خلق کنه. ربنا آتنا فی دنیا حسنة فی الاخرة قنا عذاب النار. برحمتک اکبر. Саломат бошӣ, бобиҷон. Ин хай айноми бародарои ғариба, як бародари аз Неъматов Эраҷ меган, аз Самончӣ, ҷамоати Зафар, ина ба мардуми Сурхоб кардеса. Иншаалло, бо дуои не ки шумо, иншаалло ки дуо мекунед, ки бо хайрот зиёд шава. Дуо мекунем дар ҳаққашон. Иншаалло. Саломат бошин, бобоҷон, саломат бошин. Ана. Имрӯз бо и хеле рӯғанои сатилакӣ гирифтем мо, 5 литра, ҳоҷиҷон, 5 литра. Алҳамдулиллоҳ, бо рӯғанои хуби закасмоя. Алҳамдулиллоҳ, ина акай Мумалӣ, акаҷони ман Насим, ина бародаро ҳам омодагиан. Хуш омаден. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Имрӯз 25 кило бринҷа иншалло ош медозем. Ина тоза гӯштиш, ҳоҷиҷон. Машаалло, фақат дуо бошем, дӯстони азиз, дастгирӣ кунем, беҳтар хубтар мешавад. Дӯстони азиз, боз алҳамдулилло, ай ҷамоати Зафар, деҳаи Самончӣ, бародари азизи мо Неъматов Эраҷ, ина хайрша иншаалло имрӯз дар деҳаи Сурхоб кардагиай. Ай ҷамоати мо ҳузур дорай раис, ина котиб, бародаро ҳама дар ҳамиҷан. Имрӯз дар бари мардуми Сурхоб ина Насим акамшон ҳама омадагиан. Ҳоҷи бобо, алло баракатшон тия. Як бор дига салом алейкум мекунем. Ака, хубӣ? Ина раиси ҷамоати мо. Ака, хубӣ? Вазифаи шумо чӣ буд, ака? Боғалтер. Ина аллоҳ баракатшон тия. Ина ака Ҷон Маҳмад, и акара ҳама мешиноса, алҳамдулилло. Ина раиси танзими мо ака, аллоҳ баракатш тия. Дар бари мардума ҳама вақт кӯшиш мекунад, ки бо халқ якҷо бошад ва дар хизмати раи мардуми ҷамоат бошад. И акам, ассалому алайкум, хубин, ака? Як 100 000 бор шукр, 100 000 бор шукр. Барои чӣ бугӯ, ки имрӯз офатзадагони деҳаи Сурхоб дар ноҳияи Фархор танҳо нестанд. Имрӯз мардуме, ки дар ҷамоати деҳоти Зафар зиндагӣ мекунанд, дар тамоми ҷамоатҳои ҳудуди ҷамоати ноҳияи Фархор зиндагӣ мекунанд, ба ҳар восита дасти ёрии худошона ба ин офатзадагон расонда истодаанд. Як ҷаҳон сипос ба ҳамин мардум, ба ҳамин мардуме, ки имрӯз даст дароз кардаистанд, алалхусус ҳозир сокини деҳаи Сомониён, ҷамоати деҳоти Зафар, Неъматов Эраҷ. Эраҷ. Ин авлод авлоди калон аст, ин авлод авлоди саховатпеша ҳаст, ин авлод авлоде ҳаст, ки дар давраи аввали офатзадагон даст ёрӣ омада дар ҳаминҷа дароз карда буданд. Барои ҳамин ай Худои мутаол даст ба дуо мегирем, ки илоҳӣ, ҳамин давлати мо, ҳамин миллати мо, ки миллати бузурги тоҷик мегӯяд, ҳамин давлати мо, ки Тоҷикистони азизи мо ҳаст, илоҳи, амну амнияту суботу тинҷии кишвар доим пойдор бошад ва ҳамин мардум дар таҳти сиёсати хирадмандонаи, оқилонаи, сулҳҷӯёнаи Пешвои муаззами миллат аз як гиребон сар бурорану барои пешрафт, гулгулшукуфии ҳар як маҳал, ҳар як деҳаи Ҷумҳурии Тоҷикистонмон ай ҳамаи имкониятҳошон истифода баранд, барои баланд бардоштани иқтидори иқтисодии кишвар аз ҳамаи имкониятҳошон истифода баранд. Саломат бошед. Ҳазор раҳмат, ака. Ногуфта намонам, ки боз бо маблағи 10 000 сомон ба 48 нафар оилаҳое, ки хонаашон чапа шудага, ай номи ҳамин бародар 150 сомонӣ конверт кардем, нимша тақсим кардем, боз тақсим мекунем. И ошам аз ҷониби анам бародар. Саломат бошанд, илоҳинам, саломат бошанд. Аллоҳ нигаҳбонтон. Фақат тамошо кунед, дуогӯ бошен. Худо нигаҳбонтон. Саломат. Ина алҳамдулиллоҳ, дохтесан. Hacı bir yerde kapalım. Ина, ина бародарони азиз, ҳоҷиҷон, аллоҳ баракат я. Бо ҳамун лайкҳо ёд набуроя, ҳоҷиҷон. Алҳамдулилло, иншаалло, ки беҳтарин ай. Бародарони азиз, иншаалло, нигоҳ кунед, нахча дохтем, ҷӯшидесай, аҷоиботай. Ҳоҷиҷон, оша мерези? А дигар меҷӯша? Чанд қа меҷӯша? Ягон ним соат меҷӯша? Конверти дигари ку? Конверти дигари ай номи Неъматов Эраҷ. Неъматов Эраҷ. Бародарони азиз, ёша Неъматов, Неъматов. И бо маблағи 150 сомон ака. Ягон фарзандое дорӣ дар Россия кор мекардагӣ? Ҳа? Надорӣ ака? Саломат бошӣ. Дӯстони азиз, ба хонаи акаи азиз омадем аз номи бародари азиз мо бо маблағи 150 сомон. Ина бародар, хонаш куллан ба замин яксон шудагӣ, шаш гӯсфандаш дар ҳамин офати табиӣ покиза ҳаром шудагӣ. Барои бародар аз номи Неъматов Эраҷ буд акаҷон 150 сомон. Чӣ гуфтан, як миннатдорӣ баён мекунӣ ака? Раҳмат ба ҳам хеле одамое ки моро дастгирӣ мекунанд, дар фикри мо ҳастанд. Аллоҳ нигаҳбонтон акаҷон. Хоб, дӯстони азиз, ассалому алайкум. Аллоҳ ҳоҷира баракат диҳад. Мо бисёр чиза успеть накардем, ба кадом хотир ки тақсимот буд, гармия, успеть накардем. Ҳоҷиҷон, чӣ хел омаи? Машааллоҳ, ҷангм накак, лайкамоне ҷангм накна, аҷоибот ку. Не, миян, миян, иншааллоҳ. Ана чӣ хеле омада рафтесан ҷианако. Съёмка то намекунем, бигирем, бигирем, съёмка намекунем. Биёр табақ, бите табақта. Айс. Бихаб, биё. Э, молодец. Биё, ҷа кия, бихаб, бихаб, ози биё бигира. Ина. Я бридаи гӯшмон. Биё, мара. Бихаб. Ма, буда. Буда бра. Эй, молодец. Эй, я чапотишон мон. Чапоти мон. Мо уштан биёр мо. Биё чапотиш мон. Бика, буда бра. Чапотиошон мон. Биё, биё. Бика, ай ки бу? Биё кияй? Ку табақи ту? Ма, чапотира мон. Беги бра. Бика. Кияй? Биё акаҷоно. Я кияй? Ма, додарҷон. Э, молодец. Биё кияй? Саломат бошӣ, додари қандам. Биё акаҷон, салом алейкум. Хубен акаҷони ман, тенҷе. Саломат. Биё хуб, ина акшон дабти. Ма, кияй? Монуш. Инабти. Эй. Ана бародарони азиз, алҳамдулиллоҳ, шаврафта лагана бигем ҳуҷрон болода бардошанда. Ина бародаро болода шидаган хизмат кардасан, акаи Муҳаммади бародаро ҳама дар ҳуҷра. Ина бародарони азиз, алҳамдулиллоҳ, ошам буд шуд, оши ҳоҷӣ кардагӣ. Гуфти ҳоҷӣ, лайкора дареғ надорем, дастгирӣ кунед. Биё. Биё, ки? Биё лалира пур кунам. Биё. Биё. Бале, бале. Иншааллоҳ хайр дар нома ҷонам. Мегум аммо як ҷавоб. Иншааллоҳ хайр, хайр. Як чапотӣ бите ҳамҷа. Лали кина неки биги биё, апа. Ина мешава апа ҷон ман. Худо нигаҳбонат. Майли. Хоб, хоб. Дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон. Оша охиронша тақсим кардем, кам дига мондаги. Ҳаққи бародари хонадор дар ҳаққи ҷавоб кунед ки чорум панҷум бора мо дар ҳамҷа миём ош мекунем. Хайр, дӯстони азиз, то барномаҳои оянда. Гуфти ҳоҷиҷон, лайка дареғ надоред, а? Хоб, бародарони азиз.